شما می‌گردانیم. در استودیو سهراب شو دولتزاده، سارا خلیق‌نظر و سرده ترجمان قربانعلی ستارزاده. سلام. 28 فеврали соли равон фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1999-2008 ҷумҳурии тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ ба тасвиб расид. баҳри татбиқи бо сифати фармони мазкур ва дар муҳлати муайяншуда таъмин намудани нақшаи даъвати баҳории шаҳрвандон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ дар вазорати мудофиа ҷаласаи комиссияи даъвати ҷумҳуриявӣ баргузор шуд. гузориши ҳамкасбонамон аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиа идомабахши мавзӯст. ҷаласаи комиссияи даъвати ҷумҳуриявӣ оид ба омодагӣ ба даъвати баҳории соли 2026 ба хизмати ҳарбӣ таҳти роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ ва бо иштироки вазири мудофиаи кишвар генерал полковник Собирзода Эмомалӣ, муовини прокурори генералӣ, сарпрокурори ҳарбӣ генерал лейтенанти адлия ҳаётзода Фирдавс Ҷурахон, намояндаҳои шӯрои амнияти ҷумҳурии тоҷикистон, сохторҳои низомӣ, комиссарони шаҳру ноҳияҳо ва роҳбарияти як қатор шаҳру ноҳияҳои кишвар доир гардид. дар оғози ҷаласа вазири мудофиаи кишвар доир ба иҷрои босифати фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намудаанд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1999-2008 ҷумҳурии тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ махсус таъкид намуд. гуфта шуд ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромадҳояшон таъкид менамоянд ки бо назардошти вазъи имрӯзаи минтақа ва ҷаҳон, таҳдиду хатарҳои терроризму, экстремизм ва дигар зуҳуроти номатлуби замон, ҳифзи амнияту суботи кишвар, дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат, таъмини оромиву суботи сартосарӣ ва ҳаёти осудаи мардум аз артиши пурқудрат ва тавонманд сахт вобастагӣ дорад. боз ҳам мустаҳкам намудани қудрати дифоии кишвар аз масъулиятшиносии фарзандони ба ору номус, афсарону сарбозони шуҷову далер ва фароҳам овардани шароити боз ҳам беҳтари хизмати ҳарбӣ алоқаманд мебошад. бо дарки ин мафҳум хизматчиёни низомии қувваҳои мусаллаҳ ба савганди ҳарбии худ ҳамеша содиқ монда, тамоми донишу таҷриба ва малакаи касбияшонро дар роҳи ҳифзу ҳимояи манфиатҳои милливу давлатӣ сафарбар менамоянд. айни замон аз ҷониби вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати босифат иҷро намудани нақшаи даъвати баҳории шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ ва дар сатҳи баланд баргузор намудани рӯзи даъватшаванда дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар чораҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. дар идома роҳбарияти мақомоти назоратӣ дар соҳаи низомӣ вобаста ба иҷрои ҳатмии талаботҳои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ва қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тартиби адои хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ изҳори андеша намуд. пешгирии ҳолатҳои ҳуқуқвайронкунӣ, саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ ва баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии аҳолӣ, махсусан ҷавонону наврасон, яке аз мавзӯъҳои дигари ҷаласаи имрӯза буд. намояндаи шӯрои амнияти ҷумҳурии тоҷикистон дар баромади худ таъкид намуд ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баробари беҳтар гардонидани шароити маишии афсарону сарбозон ҳамзамон дар қисмҳои ҳарбии ҳама сохторҳои низомии кишвар шароити хуби будубош ва адои хизмат фароҳам оварда шудааст. аз ин рӯ ҳар як шаҳрванди худогоҳу хештаншинос хизмат намудан ба ватанро ҳамчун қарзи шаҳрвандиву инсонии худ дониста, ин рисолати бузурги ҷавонмардиро бо масъулияти баланд иҷро намояд. ҳамкориҳои зичи мақомотҳои иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо бо муассисаи давлатии мададгори мудофиаи вазорати мудофиа дар самти омода намудани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ гардид. дар қисмати дигари ҷаласаи комиссияи даъвати ҷумҳуриявӣ оид ба омодагӣ ба даъвати баҳории соли 2026 ба хизмати ҳарбӣ масъалаҳои муҳим аз ҷумла вусъат бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ, саривақт дастрас намудани даъватномаҳо ба шаҳрвандон, дар сатҳи хуб ба роҳ мондани корҳои таблиғотиву ташвиқотӣ, муоинаи дурусти тиббӣ, муайян намудани вазъи саломатии даъватшавандагон ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ҷалб намудани шаҳрвандони солим мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. лозим ба таъкиди хос аст
که رشد و پیشرفت همه ساحه‌های دولتداری از پایداری صلح و ثبات سرتاسری وابسته میباشد و بهر حفظ این نعمت به‌بهای دوران صاحب استقلالی تاجیکستان عزیز، خدمتچیان نظامی قواهای مسلح کشور همچون نیروی توانا و شکست ناپذیر ادای خدمت نموده ایستادند. با مقصد تحلیل و بررسی مسئله‌های مربوط به دعوت جوانپسران به صف قواهای مسلح کشور در پولک تعلیماتی و اداره‌کنی ستاد گنرالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان با اشتراک رهبریت وزارت مدافع جمع آمد متد تعلیمی برگزار شد که در آن مسئولین سمت دعوت در شهر و ناحیه‌های کشور اشتراک داشتند. در پولک تامیناتی و اداره‌کنی ستاد گنرالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان با اشتراک وزیر مدافع گنرال پالکونیک صابرزاده امامعلی، معاونان وزیر، سرداران ریاست و شعبه‌های داخلدار وزارت، کمیسران حربی ولایت‌ها، شهر و ناحیه‌ها، اینچنین سرداران زیرشعبه‌های دعوت و تیاری جوانان به خدمت حربی جمع آمد تعلیمی و متدی برگزار شد. در جریان جمع آمد مسائل مهمی وابسته به آمادگی و تشکیل دعوت نوبتی شهروندان به خدمت حربی مورد تحلیل و بررسی همه‌جانبه قرار گرفت. از جمله فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره به احتیاط رخصت دادن خدمتچیان حربی که مهلت مقرر گردیده خدمت حربی را ادا نمودند و دعوت نوبتی شهروندان سالهای تولد 1999 2008 جمهوری تاجیکستان به خدمت حربی شرح و توضیح یافته ترتیب اجرای آن با مسئولین ساختارهای داخلدار فهمانیده شد. گفته شد که در زمان صاحب استقلالی کشور هر یک افسر و سرباز وطن تحت توجه و غمخوری‌های دائمی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیشوای ملت، سرفرمانده عالی قواهای مسلح کشور گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان قرار دارند و محض این توجه و دستگیری‌ها باعث گردیده است که امروز در تمام قسم واحدهای نظامی، ساختارهای قدرتی شرایط بهترین کار و خدمت فراهم میباشد. در این زمینه همزمان شماره اختیاریان به صف ارتش ملی بیشتر گردیده، جوانان با حس بلند وطندوستی، میهن‌پرستی و هویت ملی بهر حمایت مرز و بوم وطن خویش سوگند حربی یاد میکنند. جهت جلب بیشتر جوانان به خدمت حربی از مسئولین طلب کرده شد که همکاری ها را با اهالی در سطح بلند به راه مانده برگزاری واخوری و چاره‌بینی‌های گوناگون حربی، سیاسی، ورزشی، فرهنگی و فراغتی و دیگر کارهای فهماندهی را تقویت بخشند. با باوری اظهار گردید که نقشه دعوت بهاری شهروندان به خدمت حربی در مهلت معین اجرا گردیده سفربر نمودن جوانان به صف ارتش ملی در همه شهر و ناحیه‌های کشور در سطح بلند صورت می‌گیرد. بعد از بارشات برف و سردی چند روز اخیر نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر ایسار با حالت کنونی باغ‌ها شناس شده. همچنین در جماعت دهات میرزاریزا در معرکه نهال شینانی ساکنان اشتراک کردند. در باغ نوبنیاد دهه توده جماعت دهات میرزاریزا زیاده از 300 عدد نهالان درختان همیشه سبز و سایه افکن شینانیده شد. در معرکه نهال شینانی معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان زیازاده سلیمان، وزیر کشاورزی و رهبریت شهر حصار اشتراک نمودند. موافق طلبات اگرتکنیکی متخصصان پیش از شینانیدن نهالها شاخه‌های زیادتی را کم کرده بعداً ریشه‌های آنها را نیز اندک کوتاه نموده شینانیدند. در معرکه نهال شینانی ساکنان دهه توده فعالانه اشتراک نموده در خرمگردانی یک گوشه وطن خود سهم گذاشتند. اثنای نهال شینانی مسئولان با حشرچیان صحبت آراسته برای اقدام آبادکارانه اظهار سپاس نمودند. همزمان جهت امین نگاه داشتن باغ تاکزار از سرمازنی که وابسته به تغییریابی اقلیم در سیاره و زیاد گردیدن مهلت سردی ها در اول فصل بهار از احتمال دور نیست، به دهقانان توصیه و مصلحت های سودمند داده اظهار امیدواری کردند که باغداران شهر در مقابل همه حادثه های طبیعی تدبیرهای ضروری می اندیشند و در سال تجلیل از جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به دستاوردهای نظررس مهنتی نائل می گردند.
ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 15 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон таҷлил мегардад. Ба муносибати таҷлили ин рӯз дар шаҳри Душанбе бо ибтикори хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. Гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. таҷлили рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон нишонаи арзгузорӣ ба ҳуқуқҳои истеъмолгарон буда, ин сана дар шаҳри Душанбе намояндагони ташкилоту муассисаҳоро ҷамъ овард. Гуфта шуд, ки дар самти ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон амал менамояд, ки муносибати байни истеъмолкунандаву истеҳсолгар, иҷрокунанда ва фурӯшандагонро ҳангоми иҷрои кор ва хизматрасонӣ ба танзим медарорад. Қонуни мазкур ҳангоми фурӯши мол, иҷрои кор ва хизматрасонӣ ҳуқуқу ӯҳдадориҳои тарафҳоро муайян намуда, кафолати ҳифзи манфиатҳои истеъмолкунандагонро таъмин менамояд. ҳадаф аз гузарондани чунин чорабиниҳо ин боз ҳам баланд бардоштани маърифатнокии ҳуқуқи истеъмолкунандагон, пешгирӣ намудани поймолшавии ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва хадамоти зиддиинҳисорӣ боз ҳам дар оянда чунин чорабиниҳоро ба роҳ мемонад. дар ҷараёни ҳамоиш намояндагони сохторҳои марбута доир ба ҳадаф, ваколат ва сохтори хадамоти зиддиинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон маълумот пешниҳод карданд. қайд гардид, ки ин ниҳод ҳамчун мақоми ваколатдор татбиқи сиёсати давлатӣ дар самти ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагонро таъмин намуда, ҷиҳати пешгирии поймолшавии ҳуқуқи шаҳрвандон чораҳои зарурӣ меандешад. тавре зикр шуд, ҷиҳати ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо марказҳои машваратӣ фаъол гардонида шуда, ин марказҳо ба шаҳрвандон дар масъалаҳои ҳуқуқӣ, ҳалли баҳсҳо ва гирифтани машварат оид ба ҳифзи ҳуқуқҳои истеъмолӣ мусоидат мекунанд. дар анҷоми ҳамоиш иштирокчиён доир ба масъалаҳои марбут ба ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, ҳолати эҳтимолии поймол гардидани ҳуқуқҳои шаҳрвандон ва тадбирҳои андешидашуда табодули афкор намуданд. таъкид гардид, ки ҳамкории зичи сохторҳои давлатӣ, бахши хусусӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ метавонад дар таҳкими низоми ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва баландбардоштани сифати хизматрасонӣ дар кишвар нақши муҳим гузорад. боришоти рӯзҳои охир сатҳи оби дарёҳои ёхсӯ ва сурхобро дар минтақаи Кӯлоб баланд карда, соҳилҳо ва садҳои муҳофизатиро дар чанд мавзеъ хароб намудааст. масъулони соҳа ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои Кӯлоб, Балҷувон, Темурмалик, Восе ва Ховалинг корҳои соҳилбандиро вусъат мебахшанд. ҳамкоронамон аз ноҳияи Темурмалик гузориш медиҳанд. бар асари бориши барфу боронҳои пайдарпай рӯзҳои ахир сатҳи дарёи Сурхоб баланд гардида дар ноҳияи Темурмалик соҳил ва сатҳои муҳофизатиро хароб кардааст. дарёи Сурхоб аз ноҳияи Темурмалик дар масофаи беш аз 30 километр мегузарад ва аз дуҷониб соҳилбандӣ шудааст. ҳамасола баланд шудани маҷрои об дар ин дарё ба рахна гардидани соҳилҳо ва шусташавии заминҳо оварда мерасонад. охири солҳои 2025 ва оғози соли 2026 бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатон ва ноҳия корҳои соҳилбандӣ идома ёфтанд, вале дар аввалин сели имсола аксари сатҳои муҳофизатӣ шуста шуданд. давоми 2 рӯзе ки дар дарёи Сурхоб сел омад, бештар аз 20 мавзеи сади дарёро хароб кард. айни замон корҳои солимустаҳкамкунӣ рафта истодааст, лекин ин нокифоя аст. дар ҳолати такроран омадани сел, рахна шудани соҳил аз эҳтимол дур нест. ба гуфти масъулон, сели рӯзҳои 10 ва 11 март дар 5 мавзеъ сатҳои муҳофизатиро пурра хароб гардонида, то рахнашавии соҳил андаке монда буд ва кори шабонарӯзии техникаҳо бо мутахассисон тавонист офати табииро пешгирӣ намояд. ҳоло бо ҷалби техника тахтасангҳои оҳану бетонӣ кашонида шуда, мавзеъҳои хатарзорро бехавф гардонида истодаанд, вале барои пурра мустаҳкам намудани соҳилҳо ба дастгирии вазорату идораҳои дахлдор ниёз доранд. давоми чанд рӯзи дигар кашонидани масолеҳи сохтмонӣ барои мустаҳкам намудани соҳилҳо ва ҷалби техникаҳои пуриқтидор зарур аст, мегӯянд кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, зеро рахна гардидани соҳил дар ин мавзеъҳо метавонад хисороти калон ба манзилҳои зисти сокинон ва заминҳои корам орад.
имрӯз дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ сеюмин форуми ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон таҳти унвони маорифи олӣ ва илмии Тоҷикистон ва Узбекистон уфуқҳои нави ҳамкорӣ баргузор гардид. Шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорони мо. тадбири мазкур бо ташаббуси Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати таҳсилоти олӣ, илм ва инноватсияҳои ҷумҳурии Узбекистон доир шуда, ҳамчун майдони муҳими муколамаи илмӣ ва академӣ барои густариши ҳамкориҳо миёни донишгоҳҳои ду кишвар арзёбӣ гардид. ҳангоми суханрониҳо таъкид гардид, ки соҳаи маориф яке аз самтҳои калидии ҳамкориҳои стратегӣ миёни Тоҷикистон ва Узбекистон ба шумор меравад. рушди ҳамкориҳои академӣ ба баланд бардоштани сифати омодасозии мутахассисон, таҳкими робитаҳои фарҳангӣ ва гуманитарӣ байни халқҳои ду кишвар нақши муҳим мебозад. татбиқи барномаҳои муштараки таълимӣ, анҷом додани таҳқиқотҳои илмии муштарак, табодули донишҷӯён ва омӯзгорон, инчунин ҳамкории мустақими донишгоҳҳо заминаи боэътимод барои ташаккули фазои ягонаи академӣ ва омодасозии кадрҳои рақобатпазирро фароҳам меорад. форум 5 та сексиядан иборат bo'lib, bugungi seksiyalar яке аз ҳадафҳои асосии мо табодули таҷрибаҳои нав дар соҳаи илм ва таҳсилоти олӣ миёни ду давлат дар доираи ҳамкориҳои байналмилалӣ мебошад. инчунин татбиқи таҷрибаҳои нав ба роҳ мондани табодули профессорону омӯзгорон ва донишҷӯён, ҳамчунин анҷом додани таҳқиқоти муштарак дар доираи лоиҳаҳои нави илмӣ ва инноватсионӣ аз ҳадафҳои асосии мост. hamkorlikda tadqiqotlarni olib borish deb asosiy maqsad qilib qo'yganmiz. таъкид шуд, ки ҳамкориҳои илмӣ ва таълимӣ миёни донишгоҳҳои ду кишвар дар солҳои охир ба таври назаррас густариш ёфта барои рушди таҳқиқоти муштарак, табодули донишҷӯёну омӯзгорон ва татбиқи барномаҳои муштараки таълимӣ заминаи мусоид фароҳам овардааст. форумҳои ректорон имконияти хубе барои табодули таҷриба, баррасии масъалаҳои мубрами рушди таҳсилоти олӣ ва муайян намудани самтҳои нави ҳамкориҳо миёни донишгоҳҳои Тоҷикистону Узбекистон мебошанд. این فورум метавонад ки робитаҳои нави дӯстиро, робитаҳои нави ҳамкориро дар байни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон мустаҳкамтар ва роҳандозӣ намояд. ин созишномаҳо метавонад ки дар оянда ҷиҳати равобити самти фарҳанг, маориф ва иқтисодияти ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири махсуси худро расонида бошад. дар идомаи форум масъалаҳои муҳими рушди ҳамкориҳои илмӣ, густариши барномаҳои таълимии муштарак, рушди таҳқиқоти илмӣ ва татбиқи лоиҳаҳои инноватсионӣ баррасӣ гардид. ҳамчунин дар доираи чорабинӣ маросими имзои созишномаҳои нави ҳамкорӣ миёни донишгоҳҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон баргузор гардид, ки ба густариши робитаҳои академӣ ва рушди барномаҳои муштараки таълимӣ мусоидат хоҳад кард. рӯзи гузашта дар доираи сеюмин форуми ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон, намояндагони соҳаи маорифи ҷумҳурии Узбекистон аз донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон боздид намуда, бо шароити таҳсил дар ин муассиса шинос шуданд. дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон пазирои гарму самимии ҳайати ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Узбекистон, ки дар доираи форуми сеюми ректорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбии Тоҷикистону Узбекистон ташриф оварданд, сурат гирифт. меҳмонон бо расму русуми миллӣ истиқбол гирифта шуданд. зимни муаррифии шароити таҳсил дар ин муассиса гуфта шуд, ки рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти донишгоҳ ба ҳисоб рафта, густариши робитаҳо бо муассисаҳои таҳсилоти олии кишварҳои минтақа, бахусус ҷумҳурии Узбекистон барои мубодилаи таҷриба, татбиқи лоиҳаҳои муштараки илмӣ ва омодасозии мутахассисони рақобатпазир дар бозори меҳнат аҳамияти муҳим дорад. дар ҳамин ҷо байни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ва миёни сохторҳои таркибии донишгоҳ ва як қатор муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурии Ӯзбекистон, аз ҷумла донишгоҳи давлатии техникии Тошканд ба номи Ислом Каримов, донишкадаи иқтисоди экология ва хизмати Самарқанд, донишкадаи соҳибкорӣ ва педагогии Денау, донишгоҳи давлатии забон ва адабиёти ӯзбек ба номи Алишери Навоӣ дар шаҳри Тошканд созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида шуданд. сипас ба меҳмонон имконияту зарфиятҳои таълимӣ, илмӣ ва инфрасохта
сохтории донишгоҳ муаррифӣ гардида, доир ба таҷрибаи омодасозии кадрҳои баландихтисос дар соҳаҳои сайёҳӣ, соҳибкорӣ, иқтисодиёт, технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ маълумоти муфассал пешниҳод шуд. ҷонибҳо омодагии худро ҷиҳати таҳкими ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва татбиқи самараноки созишномаҳои ба имзо расида изҳор намуда, чунин ташаббусҳоро қадами муҳим дар роҳи рушди робитаҳои илмӣ ва фарҳангии Тоҷикистону Узбекистон арзёбӣ карданд. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе санаи 4 апрели соли 2026 дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ фароғатии Душанбе Наврӯз фест баргузор мешавад. дар доираи фестивал барномаҳои рангини фарҳангӣ ва намоиши анъанаҳои миллӣ пешниҳод мегардад. ин чорабинӣ барои сокинону меҳмонони пойтахт фазои идона ва фароғатии хотирмонро фароҳам хоҳад овард. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд низ бобати дар сатҳи шоиста таҷлил кардани ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ тадбирҳои омодагӣ васеъ ба роҳ монда шудааст. сокинони меҳнатқарини вилоят созандагиро рисолати ин ҷашни аҷдодӣ дониста бунёдкориву ободониҳоро вусъат мебахшанд. ба истиқболи Наврӯзи оламафрӯз ва 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо вусъат ёфтани корҳои ободониву созандагӣ симои шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд тағйир ёфта, бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳукумати кишвар дар муттаҳидию сарҷамъии мардум иқдомҳои муҳиму шоиста амалӣ мешаванд. идомаи корҳои ободонӣ, сабзу хуррамгардонӣ муҳити зист ва тозаю озода нигоҳ доштани кӯчаю хиёбонҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аз он шаҳодат медиҳад, ки омодагиҳо ба истиқболи ҷашни ҷаҳонии Наврӯз ҳамаҷониба буда, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар якҷоягӣ бо ташкилоту муассисаҳо ва соҳибкорон ба хотири таъмини зиндагии шоистаи мардум пешрафту шукуфоиро таъмин месозад. зеро дар фарҳанги тоҷикон Наврӯз на танҳо ҷашн, балки фалсафаи зиндагӣ, ҳамбастагӣ бо табиат, дӯстӣ, адолат ва умед ба оянда аст. дар ин росто дар арафаи ин ҷашни бостонӣ иқдомҳои созандагӣ, ки ба хотири фароҳам овардани шароити аз ин ҳам бештару хубтар барои аҳолӣ амалӣ мешавад, тақвият ёфта, дар ҳамбастагӣ ва ба ҳам омадани мардум дастовардҳо бештар мегарданд. طبق معلومات سالی روان در ولایت سوخت باید بیش از 3000 انشاءات گوناگون ساخته به استفاده داده شوند. جهت عملی نمودن اقدامی پیش گرفته شده، مقامات محل با صاحبکاران و اهالی سازنده ولایت نقشه‌های نو را طرح‌ریزی می‌کند. در نظر است که در روزهای تجلیل از جشن بین‌المللی نوروز در ولایت ده‌ها انشاءات گوناگون مورد بهره برداری قرار داده شود. мушкилоти муосири муқовимат ба ҷинояткорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмии амалии ҷумҳуриявие буд, ки дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон кормандони суди олӣ, прокуратураи генералӣ, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, инчунин олимони бахши ҳуқуқу донишҷӯёнро ба ҳам овард. дар ибтидои ҳамоиши илмии амалии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони мушкилоти муосири муқовимат ба ҷинояткорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шуд, ки мубориза бо ҷинояткорӣ яке аз самтҳои муҳими таъмини адолат ва қонуният мебошад. зимнан таъкид шуд, ки имрӯзҳо масъалаи мубориза бо ҷинояткорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз масъалаҳои муҳими сиёсати давлатӣ ба ҳисоб меравад. дар солҳои охир мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар барои пешгирӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ тадбирҳои гуногун меандешанд. яке аз масъалаҳои асосӣ афзоиши баъзе намуди ҷиноятҳо, аз ҷумла ҷиноятҳои вобаста ба технологияҳои иттилоотӣ, қалобии интернетӣ ва гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир мебошад. баромадкунандагон иброз доштанд, ки сабаби асосии ҷинояткорӣ сатҳи пасти маърифати ҳуқуқӣ мебошад. зимнан дар кишвар барномаҳои давлатӣ барои баландбардоштани фарҳанги ҳуқуқӣ, тарбияи ҷавонон ва тақвияти ҳамкории ҷомеа бо мақомоти давлатӣ амалӣ карда мешаванд. нотиқон таъкид карданд, ки мубориза бо ҷинояткорӣ бояд ҳамзамон дар чанд самт гузаронида шавад: такмили қонунгузорӣ, истифодаи технологияҳои муосири назорат, баландбардоштани савияи касбии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва иштироки фаъоли шаҳрвандон. мақсад аз гузаронидани чорабинии мазкур, яъне конференсияи ҷумҳуриявии мазкур дар он аст, ки пеш аз ҳама иҷроиши банди барномаи давлатӣ муқовимат ба ҷинояткорӣ, яъне дар асоси барномаи давлатие, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунад, муқовимат ба ҷинояткорӣ
аз ҷониби ҳукумати мамлакат нақшачорабиниҳои дар самти муқовимат ба ҷинояткорӣ дар самти амалӣ намудани бандҳои ҳамин барнома қабул шудааст ва яке аз масалан бандҳои ҳамин нақшачорабинӣ ин гузарондани конференсҳо, симпозиумҳо яъне ки семинарҳо аст. ширкаткунандагони ин чорабинӣ дар факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи миллии тоҷикистон таъкид намуданд ки таҳкими волоияти қонун ва баландбардоштани шаффофият дар фаъолияти идораҳо метавонад омили муҳим дар коҳиш додани ҷинояткорӣ ва таъмини адолат дар ҷомеа гардад. пешгирӣ аз каҷрафтории иҷтимоии ноболиғону ҷавонон на танҳо тавассути чораҳои қонунӣ ва амнияти, балки пеш аз ҳама бо роҳи баландбардоштани маърифати сиёсӣ, ҳуқуқӣ ва фарҳангии аҳолӣ амалӣ мегардад. бо мақсади ҷилавгирӣ аз амалҳои номатлуб миёни ин қишри ҷомеа дар ноҳияи Данғара вохӯрии судманди кормандони мақомоти салоҳиятдор бо фаъолон доир шуд. гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматзода дар ин хусус. ба хотири пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористӣ ва экстремистӣ, ҳамчунин содир нагардидани ҷинояту ҷинояткорӣ миёни ин қишри ҷомеа чандест дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон аз ҷониби гурӯҳи кории мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ силсила вохӯриҳо идома дорад. ин навбат чунин як вохӯрии судманд дар коллеҷи политехникии ноҳияи Данғара доир карда шуд. баромадкунандагон зарурати тақвияти ҳамкории мақомоти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандиро дар ин самт муҳим шуморида зикр намуданд ки пешгирии амалҳои номатлуб на танҳо вазифаи сохторҳои давлатӣ, балки уҳдадории ҳар як шаҳрванд мебошад. гуфта шуд ки ҷилавгирӣ аз каҷрафтории ноболиғону ҷавонон на танҳо тавассути чораҳои қонунӣ ва амниятӣ, балки пеш аз ҳама бо роҳи баланд бардоштани маърифати сиёсӣ, ҳуқуқӣ ва фарҳангии аҳолӣ амалӣ мегардад. омӯзиши арзишҳои инсонӣ, таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, эҳтиром ба қонун, таҳаммулпазирӣ ва муколамаи фарҳангҳо аз муҳимтарин роҳҳои муқовимат бо ин зуҳурот маҳсуб мешаванд. ҳамин тавр баромадкунандагон таъмин будани амнияти ҷомеа, суботи сиёсӣ, сулҳу ваҳдат ва волояти қонунро кафили рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ ва баланд гардидани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар арзёбӣ намуда оиди ҳамоҳангии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо ҷомеаву дигар сохторҳо маслиҳату машварат намуданд. ба гармхонадорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. ин шабу рӯзҳо хоҷагидорон дар гармхонаҳо гулҳои мавсимӣ парвариш мекунанд. аҳамияти ин усули хоҷагидориро ба инобат гирифта кормандони институти биологии Помир низ талош доранд масоҳати гармхонаҳоро бештар гардонанд. соли 2024 дар заминаи институти биологии Помир ба номи Худоёр Юсуфбекови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ба ҷои гармхонаи кӯҳна ки ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ набуд, гармхонаи замонавӣ ба масоҳати 60 метр дарозӣ ва паҳноии 12 метр бунёд гардида дар пешбурди маъракаи гулшинонӣ ва таъминоти шаҳру навоҳии вилоят бо намудҳои гуногуни гулҳо саҳми муассир дорад. шуруъ аз моҳи декабри соли ҷорӣ корҳои омодасозии кӯчати гул оғоз гардида бо истифода аз шароити мусоид имрӯз гулҳо нашунамои хуб доранд. 3 нафар мутахассисони гулкор бо дастрасӣ ба тухмии гулҳо аз шаҳри Душанбе ва тухми аз ҳисоби мавсими соли сипарӣ гардида беш аз 15 намуди кӯчати гулҳоро омода намуда истодаанд. имрӯзҳо дар ин ҷо дар баробари гулҳои садбарг инчунин намудҳои гуногуни питунӣ парвариш карда шуда истодааст. мутахассисон дар асоси талаботи беҳтарини агротехникӣ ба парвариши ниҳолҳои гул машғул гардида ҷиҳати дар муҳлати муайян гардида омода намудани онҳо тадбирҳои судманд меандешанд. соли 2025 дар гармхона зиёда аз 50 000 кӯчати гул барои шаҳри Хорух ва ноҳияҳо хоҷагиҳо дастрас карда шуда, инчунин миқдори муайяни помидор бодиринг ба савдо бароварда шуд. бо дар назардошти таъмини талаботи шаҳру ноҳияҳои вилоят дар гармхона гӯшаи махсус барои омодасозии тухмӣ ташкил карда шуда бо истифода аз хоки аз мавзеъҳои дигар интиқол дода шуда ва ғизоҳои маҳаллӣ кӯчати гулҳо дар нашунамо мебошанд. мутахассисони гулкор ният доранд то баҳри гулгулшукуфоии ҳудуди шаҳру ноҳияҳо миқдори муайяни кӯчатро омода намуда бо истифода аз гармии боду ҳавои соли равон дар нимаи дуюми моҳи март маҳсулоти худиро манзур намоянд.
мутахассисони гармхона барои нашрунамои кӯчати гул ҳарорати дохили гармхонаро пайваста танзим менамоянд, зеро ки ҳарорати ҳавои моҳи равон номусоид омад. дар ҳар сурат нашрунамои кӯчати гулҳо мутобиқи нақшаи онҳо сурат гирифта боварӣ доранд то дар муҳлати муайяншуда маҳсулоти гармхонаро дар маъракаи сабзу хӯрамгардонӣ пешниҳод намоянд.